хазинаи нуфузи созмони милали муттаҳид дар ҳамкорӣ бо кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазороти энергетика ва захираҳои об, кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мизбонони форуми ҷавонон ва кӯдакон бахшида ба масъалаҳои об ва иқлим мебошанд. Форуми мазкур бахши конференсияи байналмилалии душанбе бахшида ба об ва 10 солаи амал барои об таҳти унвони об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 мебошад, ки аз 10 то 13 июни соли равон дар шаҳри Душанбе баргузор мегардад. Гуфта шуд, ки ин сеюмин форуми ҷавонон ва кӯдакон бахшида ба масъалаҳои об ва иқлим аст, ки аз ҷониби хазинаи нуфузи Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон ташкил карда мешавад. Қабл аз ин чунин форум дар соли 2022 низ баргузор гардида буд. Дар форуми ҷавонон ва кӯдакон бахшида ба масъалаҳои об ва иқлим намояндагони ҷавонон ва тасмимгирандагон аз саросари ҷаҳон аз ҷумла Тоҷикистон ба ҳам омаданд, то ин ки роҳҳои ҳамкории муштарак ва фарогирӣ байни кишварҳо ва ҷавононро муҳокима карда ба онҳо афзалият диҳанд. Ҳадафи ин ҳама сурат бахшидан ба татбиқи ҳадафҳои рушди устуворӣ то соли 2030 марбут ба об мебошад. Имсол барои аввалин бор дар таърихи Тоҷикистон ҷавонони кишварро шабакаи навтаъсиси ҷавонон барои об ва иқлим намояндагӣ мекунанд. Ҳадафи шабакаи ҷавонони Тоҷикистон барои об ва иқлим баландбардоштани зарфияти ҷавонон дар ҳалли чолишҳои марбут ба иқлим, тарғибу ташвиқи тадбирҳо дар робита ба об ва иқлим таҳти роҳбарии ҷавонон, инчунин татбиқ ва мониторинги нақшаи амалии ҷавонони Тоҷикистон барои об ва иқлим мебошанд. Дар идома намояндагони ҷавонони кишварҳои гуногун ва меҳмонони Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон, Кумитаи ҳифзи муҳити зист назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, хазинаи нуфузи Созмони Милали Муттаҳид, шоигарии Нидерланд, Иттиҳоди Аврупо, Департаменти федералии корҳои хориҷии Швейтсария, дигар коршиносони зарурӣ ва ширкатдорон дар давоми форум барои муҳокимаи масъалаҳои зерин имконият пайдо намуданд. Аз ҷумла баррасии пешрафт дар татбиқи нақша ва рӯзномаи глобалии рушди ҷавонон ва муайян кардани монеаҳо, чолишҳо, имкониятҳо ва роҳҳалҳои асосӣ дар самти ҷалб кардани ҷавонон ба ташаббусҳои марбут ба об ва иқлим. арзёбии пешрафти кишварҳои интихобшуда дар иҷрои вазифаҳои ихтиёрӣ, ки дар конференсияи оби Созмони Милали Муттаҳид дар соли 2023 гирифта шуданд. роҳнамоии аввалин нақшаи ҷавонон барои об ва иқлим, ки аз ҷониби шабакаи ҷавонони Тоҷикистон барои об ва иқлим таҳия шудааст, фарҳам овардани фазо барои навоварон аз саросари ҷаҳон ҷиҳати мубодилаи донишу таҷрибаи онҳо, ки эҳтимолан онҳоро метавон дар дигар кишварҳо санҷида ва паҳн намуд. инчунин ба кишварҳо тарғибу ташвиқ намудани эҷоди муҳити мусоид барои навоварӣ.